ассалому алайкум бинандагони азиз. Дар ин дарси навбатиамон ман бо як оҳанги халқии дигар шуморо ошно карданиам. ин оҳанг рафт рафт ном дорад. дар ин оҳанг ҳунарманди халқии Тоҷикистон Гулчера Содиқова суруде сароидаанд, ки бисёр дилчасп ва маънои баланд ҳам дорад. аз сабабе ки мусиқияш бисёр форам аст, мо мутрибон онро ҳамчун навозиш дар ҳар чорабиниҳо иҷро мекунем. зарби ин оҳанг яъне ки усулаш чунин аст: бум пак пак бум, пак пак бум, пак пак бум, пак пак бум. ин зарбам яке аз зарбҳои қадимтарини миллати тоҷик аст, ки дар ин зарб устодони мо бисёр оҳангҳо эҷод карда, сурудҳо эҷод карда сароидаанд. бум бак бак бум, бак бак бум, бак бак бум, бак бак. размери ду чойракам гӯем хато намекунем. имрӯз ин оҳангро ман аз пардаи ми пешкаш шумо мекунем, ба хотире ки мо оҳиста оҳиста ҳамун дар пардаҳое ки мисол садоноканд, чуноне ки дар дарсҳои гузашта гуфта гузаштем, рубоб аз сими илия агар навохтем, мо метавонем басро, сими ғавсро боз ҳам ба сими ба ҷур илия омода кунем, ҷур кунем. дар ҷои дар кориб мисол метавонем бо он бум диҳем. боз аст аз пардаи си агар навозем, мо басро ба си ҷур мекунем, ё ки аз ми ҳам навозем, си ҷур мекунем. ай садо медиҳад. ин тарзи навохтагиам тарзи сода буд. яъне ки до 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 сила солия мо метавонем аз чорум ангуштар кунем. ҳамин фраза дар нота илия анҷом ёфт. мо боз ба пардаи баргашт, аллакай ангуштони мо омода аст. боз позитсия иваз шуд. боз барои давоми оҳанг боз ангушто омода аст, ки яъне ки як бор позитсия иваз кардем, боз диҳем, боз инҷа позитсия иваз шуд ба хотири ангуштгузорӣ. ҳамин чиз бо такрор мешавад. бум. ин давомаш аст. дар ҳамин аввали оҳанг мо метавонем штрихҳоро бозам, ин варианти содааш буд. метавонем аз поён, аз боло до донеу до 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 мешавад. мисол аз поён ки сар кардем, яъне ки 16, ё ин ки фаршлак барем. аҳамият дода бошед, оҳанг камтар боз ширинтар шуд. мисол ин чунин буд.
аз болони аз поён сар мекунем. ин яке аз намудои ородиҳии ҳамин оҳанг. боз мо метавонем илова кунем. аҳамият дода бошед, дар ҷойҳое аст ки триол фаршлакҳои дар аввал илова кардем, ҷои нотаҳоро я таъини дутоӣ иҷро кардем. бо ҳама позитсияҳо ҳамон хеле ки дар содагӣ буд, ҳамон хеле истифодагӣ аст. ҳар як нотае ки иҷро мекунем бо нотаҳои баргиаш, нотаҳое ки баландтаранд, оро дода истодем. як намуди техникаи иҷроиш ки дар ин ҷо аст, бо нотаҳои болоӣ мо оҳангро оро дода истодем. ба ғайраи оне ки штриху фаршлакҳоро мо дар ин ҷо илова кардем. мисол 281 буд. дар 281 дар аввалаш мо фаршлак до си ля сол буд. до реро иваз илова мекунем ҳамчун фаршлак. боз агар техника зиёдтар бошад, метавонем элементҳои техникиро дар ин ҷо истифода кунем. мо пассаж мегем. чунин ҳам навохтан мумкин аст. варианти содаашро ман навохтам. дар ин ҷо ҳам дар аввал метавонем си буд мисол. фаршлаки сиро илова мекунем. шид мисли триол дар аввал. ҳатман дар ҷои дар ҳамун оҳангҳои халқӣ дар саршавии ҳар як фарада метавонем мон ин штрихро дар кадом зарбу дар кадом усул набошад, яке ороишҳои мо ҳамин штрих мебошад. мисол 281 омадагӣ аст. мо метавонем яъне як нотаи ду нотаи 16 дар аввалаш илова кунем, агар мисли триоли 16 мешавад. метавонем ду бор навохтем, ду маротиб дига пасттар навозем. ин ним авҷи оҳанг буд. инҷо чанд намуд техникаҳо аст. мисол ҳар кас ба таби дили худ баъд ин оҳанг аз баъз ки халқӣ аст, метавонем сими дуюмро пайваста навозем, метавонем иҷрокунии сими дуюмро каме дур кунем, метавонем ҳар як яъне ки ҳар як зарби аввал дар зарби аввали такте мо метавонем сими дуюмро ҳам якҷоя карда навозем.
чанд намуд навохта метавонем да ман барои ҳамин оҳангро ба чанд намуди мелизмҳо чанд техника иҷро кардам. Шумо ба таби дили худатон нигоҳ карда ва имкониятҳои дасти худатонро нигоҳ карда иҷро мекунед. Пайваста навозед ба бисёр мелизмҳое ки ҳар гуна истифода кардаем ҳозир. Шумо ҳам инҳоро ба навохтани ин мелизмҳо муяссар мегардад ба шумо ба шарте ки пайваста машқ кунед. авҷи ин оҳанг ба содагиаш чунин буд. ана барои зеботар шудан дар аввали ду нотаи ҳаштакӣ мо метавонем як фаршлак дар ҳамон нотаи худаш илова кунем. характери ин оҳанг худаш мисол дигар аст. Дар ҳамин оҳанг мо метавонем чандин техникаҳои навозишро истифода бурда малакаи навозандагии классикии тоҷикӣ, халқи фалакии тоҷикӣ, малакаи шарқиро дар ҳамин ҷо истифода карда ҳамин гуна навохтанҳои ҳамонро сайқал диҳем. як бор ҳамин оҳангро боз иҷро мекунам. мисол дар аввал ин оҳангро ман пурра навохтам. ҳамин нозикиҳое ки гуфтам пайваста оҳангро бисёр навохтан дар кор аст. ҳар яктаи шумо маҳорати худатонро нигоҳ карда метавонед ҷудо кунед варианти содаашро ё ин ки варианти гуногуне ки ман пешкаш кардам интихоб карда метавонед оҳангро иҷро кунед. фикр мекунам имрӯзашта кофист. ҳар вазифае ки додем пайваста машқ кунед то ки малакаи навозандагиатон рӯз то рӯз сайқал ёбад. хайр то дарсҳои дигар.